залатаи корона ки дар миёни муҳоҷирон сер истифода аст, ҳанӯз ба низоми нав шомил нашудааст ва музокироти онҳо бо Бонки миллӣ идома дорад. моҳи сентябри имсол духтари 19-солаеро ки мехост аз кӯпрук худро ба дарёи Сир ҳаво бидиҳад, роҳгузарон монеа шуданд. баъдан маълум гашт ки қасди худкушии ин ҷавон духтар сабаб доштааст. ӯ иддао мекунад ки падараш ба номусаш дастдарозӣ намудааст. падари духтар феълан дар боздошт аст. созмони Гулрухсор ки аз ҳуқуқи ин қурбонии ҷинояти шаҳвонӣ ҳимоят мекунад, мегӯяд санҷиши тиббиву судӣ вуҷуди чунин як ҷиноятро тасдиқ намуд. бо ин ки дар Тоҷикистон соли тақрибан 50 ҳодисаи таҷовуз ба номус сабт мешавад, озори ҷинсии фарзанд аз ҷониби падар такондиҳанда ва даҳшатнок аст. қазияи ахирро ҳамкорам Хиромон Бақозода пайгирӣ кардааст ва қабл аз барнома ман аз ӯ тафсилоти ҳодисаро пурсидам. ин ҳодиса дар вилояти Суғд рӯй додааст. мо дар бораи шахсияти духтари қурбонӣ ва падари гумонбар шудааш бо далелҳои ахлоқӣ чизе намегӯем. саргузаштҳои талхи духтари 19-соларо мо аз забони худи ӯ шунидем. ӯ ҳоло дар як бемористони шаҳри Хуҷанд асабҳои харобшудаашро муолиҷа мекунад. ин духтар ки ӯро Шартан Гулнора ном гузоштем ба мо дар суҳбати телефонӣ нақл кард ки миёнаҳои моҳи сентябри имсол падараш як шабонгоҳ дар хонаи хобаш ба номуси духтар дастдарозӣ кард. қазия баъди он маълум шуд ки духтари ноумедшуда хост худро ба дарёи Сир афканад, вале раҳгузаре ба кӯмакаш шитофту баъди шунидани саргузаштҳои духтар ӯро ба идораи полиси ноҳия бурд. бар асоси гуфтаҳои Гулнораву санҷиши тиббии судӣ падар боздошт шуда тафтишот оғоз гардид. Хиромон, пас мешавад гуфт ки дар қазияи ин духтар адолат бояд тантана кунад. ин қазия чанд тафсилоте агар чунин гуфтан мумкин бошад мусбат ва ҳатман манфӣ ҳам дорад. дар бораи озори ҷинсӣ дидани духтар аз ҷониби падар полис ва додситонӣ огаҳ шуда ин марди хатарнок барои 4 духтари хонаро боздошт кард. созмони ҷамъиятии Гулрухсор ба кӯмаки Гулнора шитофту ба ӯ ҳам аз назари офияти равонӣ ва ҳам ҳуқуқӣ ёриҳо мекунад. вале ҷиҳати нигаронкунанда дар ин қазия он аст ки ин духтари қурбонии як ҷинояти мудҳиши ахлоқӣ ҳоло мавриди фишору азиятҳои равонии хешовандони падари худ қарор гирифтааст. Гулнора ба мо ба такрор нақл кард ки амаку аммаҳо ва ҳам модаркалони падариаш ба ӯ фишор меоранду таҳдид мекунанд ва намехоҳанд ба нақлҳои ӯ дар бораи падар бовар кунанд. ба назари онҳо падар набояд зиндонӣ мешуд. танҳо модар ва хоҳарон дар ҷониби ӯ ҳастанд, чун хоҳари калонӣ ҳам ба тафтишот иқрор шудааст ки падар нисбати ӯ ҳам айни чунин корро карда буд. яке аз амакҳо ба Гулнора таҳдид мекунад ки аз хона берунаш мекунад. яъне вазъияти духтар ин гуна аст ки як қурбонӣ ва як осебдидаи ҷинояти сангин амн нест ва наметавонад аз худ дифоъ кунад ва ҳоло танҳо ба умеди як созмони ҷамъиятӣ аст. ташаккур ҳамкорам Хиромон Бақозода дар бораи қазия як духтари 19-солаи сокини вилояти Суғд нақл кард ки падарашро дар озори ҷинсии худ муттаҳам намуда бар илова зери фишори наздиконаш мондааст. хабаргузориҳои Чин аз шаҳри ҷанубии Гуанчжоу иттилоъ медиҳанд ки имрӯз як пораи роҳ фурӯ рафта 3 нафарро бо худ бурдааст. гурӯҳҳои наҷот дар маҳалли ҳодиса ба рафъи ин фоҷиа машғул мебошанд. сохтмонҳои бузург баъзан боис мегарданд ки замини гирду атроф ва манзилҳои хурдтар лағжидаву валангор шаванд. ҳамин гуна вазъият дар кӯчаи Сурхоби шаҳри Душанбе ҳам вуҷуд дорад. сокинони чандхона як ширкати сохтмониро дар садамавӣ шудани манзилҳояшон гунаҳгор медонанд. ба иддаои сокинон баъди кандани чоҳбуни бино дар фосилаи хеле наздик ба хонаҳои онҳо зиндагӣ дар манзилҳояшон хатарнок шудааст. Зарангези Наврӯзшов ва Амриддин Олимов вазъиятро аз наздик диданд. Нуралӣ Ғуломов сокини кӯчаи Сурхоби шаҳри Душанбе мегӯяд, зиндагӣ дар хонааш рӯз то рӯз хатарноктар мешавад. ҳамин шав соати 12 шав омада булдозери вазмин кандан намҷора тараку парак гуфтам мардум чӣ мекунад инохи хоно рафтаиса ҳоле нарафтай ку. манзили зисти ин сокини пойтахт бино ба хулосаи мутахассисон садамавӣ аст. соҳиби хона дар ин кор ширкати сохтмонии Аюб 2010-ро гунаҳгор медонад. ширкате ки дар фосилаи наздик ба хонаи ӯ барои сохтмони як бинои нав чанд соли пеш чоҳ канда буд. як трактор овардан тараку парак задан
тари мелазон замин ҷумунака чи ам тари овардан онаму сохтмони уҷара чорғову каанаши тари ана заминои мо рафт на тарса на шкофҳо иҷора шакидум беруни сураги амхи инами қари ҳуяй бетонош ғалти ҳамаш бетонои ғавсе ки хай бетонои ина МЧС шам омад садавиш буромар кумитаи заминам омад садавиш садамими баровар локин ягон чора намебинам. дар ин хона 3 оила зиндагӣ мекунад. онҳо аз он ҳарос доранд ки хона фурӯ меравад. ҳамин тарсу ҳарос ва садамавӣ шудани хона фарҳод ҳамсояи нуралӣ ғуломовро ҳам водор кард чанд моҳи пеш хонаашро тарк кунад ва иҷоранишин шавад. аз соли 2014 стройкаи сар кардам. мо як хонаи дигар доштем дар инҷа нав хонаи кӯҳна ва як хона кафи хел кардем ки хай хона кӯҳна вақти зангири ма буд хонаи кандем аз сайри нав сохтем инами хонаи нав нигоҳ кунем чӣ шудама инами стройка кафаваншона камдам 2 сол кафаван хоб рафт 6 моҳ пеш ай хона рафтем квартира снимат кардем 1-2 моҳ пулша додам баъд дигар на пули квартира додам на ҳичи. дар маҷмӯъ 3 хона дар кӯчаи Сурхоб дар ҳамсоягии сохтмони мутааллиқ ба ширкати Аюб 2010 дар ҳолати садамавӣ қарор доранд. ширкат баъди шикояти сокинон ба онҳо расман шартнома баста ӯҳдадор шудааст ки маблағи хонаҳои онҳоро пардохт мекунад. аммо ба иддаои сокинон бо гузашти 7 моҳ ширкат ӯҳдадории худро иҷро накардааст. ширкати Аюб 2010 дар кӯчаи Сурхоби Душанбе як биноро то 3 ошиёна бардошта барои таҳкурзии як бинои дигар чоҳ кандааст. сокинони атрофи сохтмон мегӯянд ҳамин чоҳ сабаб шудааст ки хонаҳои онҳо ба оҳистагӣ фурӯ меравад. ман ҳозир ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам ба хотире ки ман 3 рӯз шидам ҳамуҷам роҳбари пештара ки ҳамаи ӯҳдадориро ба кала гирифт нест дар қаламраз ҷумҳурӣ. дар шартномаи ширкат бо сокинон исми раиси пешини ширкат Нозимҷон Яқубов гуфта шудааст. раҳбарияти феълии ширкат дар масъалаи пардохти пули хонаи сокинон чизе нагуфт, аммо соҳибони хонаҳое ки иддао доранд бо айби ширкат манзили зисташон хатарнок шудааст ҳоло бо муроҷиат ба мақомот тақозо доранд ё сохтмони бино қатъ ё пули хона ва ҷубронпулии онҳо пардохт шавад. бинандагони азиз, бо ҳамин фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён расид. хабарҳои бештар аз инро дар сомонаи радиои озодӣ зери нишони www.ozodi.org метавонед мутолиа кунед. гузоришҳои рӯз ва ҷолибро дар канали Озодӣ видео YouTube тамошо кунед. аз ҷумла як бинандаи мо зимни пахши барнома навишт ки аз сӯи пулис дар Русия дунболагирӣ шудааст ва мо умедворем ки барномаро сиҳату саломат тамошо мекунад. ва бинандагони азиз, ёдатон наравад ки фардо шуморо дар навиди бомдодӣ мунтазирем. то он дам худо нигаҳдор. Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.